ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, метавонед ки шумо сурат маълумотро дар рақамҳои WhatsApp экранмода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор аз куҷо хона ва замин ва квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем бар навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб хонаҳои фурӯшӣ ҳаста 1-3-4 дона аз территорияи Душанбе аста, аз территорияи Рӯдаки аста, шаҳри Ваҳдат аста, шаҳри Бухтар аста, шаҳри дӯстони азиз Кӯлоб аста ва аста территорияи шаҳри Тӯз аста, территорияи Рӯдаки аста дӯстони азиз ва дигар тарафҳое ки турсзода дигар тарафҳо ҳастанд. Нархҳо сар мешаванд аз 55-60 сомон болотар. Анихи нархҳои арзон ҳам ҳаст ва як хонага, ду хонага, се хонага аз территорияи Душанбе ва аста аз шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат Ҳисор ва дигар тарафҳо ки нархҳои арзон кардем, мо ба шумо қабул кардем ва омода кардем. Боз ҳам мегӯям, касе ки мисол дорад хона барои реклама кардан, дар рақамҳои WhatsApp нависад, мо реклама мекунем. Касоне ки дар навор агар хонаи маъқуле ки наёфта бошад, дар комментар нависад, мо пешкаш мекунем ва курси имзо бошад 119 сомону 50 дирҳам дӯстони азиз. Мо бошад навор асар мекунем, маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон срочна ҳастае ки хонаи назди ҳавлига ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пойтахт, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Гипразем, пеши заправкаи Фароз дӯстони азиз. Сини пахтакор мегӯяд, яъне ки обчакорон аз заправкаи Фароз мегӯяд тақрибан мегӯяд 1 километр дурун дӯстони азиз, яъне ки дарунтар. Ҷои беҳтарина ҳамачи дар наздикиш ҳастае. Заминашон 3 сотиқ зиёдтар ҳастае, 3 аз 10 ёки аз 10 ҳастае, мега соҳибшон, яъне ки аз 3 сотиқ мега зиёдтарак замин ҳастае ва 3 дар хонаи калон кардага дӯстони азиз ремонт доранд. 3 дар хонаи калон ва қариб 3,5 сотиқи дига замин ҳастае. 3 дар хона қати ошхона, баня, кухни ва калидор ва дигар чизҳои лозимӣ. Об, свет дӯстони азиз ҳастае. Хоб, заправка дӯстони азиз, мақсад чизҳои лозимӣ, аптека, мағоза, дигар чизҳои масҷид дар наздикиш. Хона мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ ҳастае, боз муомилаи хуб мега дорад. Территорияш мега ҷои зур дар дӯстони азиз, яъне ки ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад, поёни Гипразем, пеши заправкаи Фароз, сини пахтакор, яъне ки обчакорон дӯстони азиз. Бо маълумоти бештарша худтон мегиред. Нашуд документош ҳамаша дорад, 100% ҳаста, мега соҳибшон бо маълумотша худтон мегирем. Якумаш рақамҳои мегафон, ахираш 35 рақамҳои дастӣ ва дуюмаш рақамҳои мегафон, ахираш 43, инашда WhatsApp доранд. Оиди хона ягон маълумот мехоҳед, ягон саволои зиёдтӣ боша барои чанд қа арзон кард, дар куҷо буданаш, аз ҳамин рақамҳо маълумотша гиред. Нашуд сумуш 480 мега бо мақсад ки муомилаи хуб мега дорад. Маромад занг зарем, маълумотои бештар ва анеша худтон гирен срочна. Мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастае дӯстон, ки хонаи дуэтажа ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Қирғизони боло. Ҳамин хел маълумотша соҳибшон пешкаш кардагиа. Шаҳри Ваҳдат, Қирғизони боло. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин массуҳат дорад, ки як тақрибан мегӯяд 7 дар хона дорад дӯстони азиз. Хоб, подвал, ошхона, баня, кухни, хонаи зал, ҳама чиз дӯстони азиз дорад. Хоб, хона хай дӯстони азиз проектҳои нав ки ҳастае, хай дурнои хонара суратош нестае, не ки ба фикри ман ремонт дорад. Ремонт кардаги будад дӯстони азиз, суратои дуруша не ки рӯи кардаги неста ва мақсад ки кухни зимистона ва ледни мега дорад дӯстони азиз. Хоб, дар сурат хай надидесен чӣ хел хона проектае ва нархи хонара соҳибашон 850 000 сомон гуфтагианд бо муомила меша. ин хона да мега дар расходи калон кардагианд дӯстони азиз ва хай хонаашам 7 дар хона қариб ва 4 сотиқа замин проектҳои нав кардид. Нархи хона 850 000 бо муомила дорад. Мабудо касе дар маъқул ҳастае, касе дӯстони азиз ки мехоҳад, метавонед ки занг зарем, маълумоти пурраша дӯстони азиз гирем. Хоб, дӯстони азиз, касе ки мисол хона, замин, квартира дорад, хоҳад ки реклама кард, дар рақамҳои WhatsApp мо дар блог ҳастае, WhatsApp дар рӯйкани реклама мекунем. Касе ки дӯстони азиз мисол ки хонахар ҳастае, дар комментар нависа ки аз куҷо дар кор ҳастае, мо пешкаш мекунем. шумо лайка занед. чӣ хона ки дар кор ҳаст, дар комментари мо нависед, пешкаштон мекунем. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар Уртабуз дӯстони азиз, яъне ки деҳаи Уртабузда. Хоб, заминашон 3 аз 17 сотиқ замин ҳастае, мега соҳибшон, яъне ки қариб ки 4 сотиқаи 3 аз 17 ва 2 хона кардага ҳастае. хонаҳош ремонт дӯстони азиз дорад. Хоб, ва 2 хона ҳастае, 1 калидор дӯстони азиз, аз берун дарун мега ремонт кардага ҳастае. хонаҳои барака, шаҳри Ҳисор дар Уртабуз, нархаш ҳамагӣ
70000 сомонӣ аст бо мақсад ки муомила мегӯяд дорад. Оиги хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ агар барои фаҳмидани шумо бошад, маро дар рақамҳои поёмда аст 1001 занг занед. дӯстони азиз, одамое ки мисол дар ҳамин навори мо хонаи маъқуле ки наёфта бошед, ки нарх навошед, ки территорияш дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин ё квартира дар кор аст, нависед дар комментар мо пешкаш намек. Агар ки наёфтем, хай бо видеои ояндараш жад мекунем. Албатта ки мудда хона бисёр мекунем, мо мақсад ки гуфтагӯи шуморо ҷудо карда пешкаш намекунем. Лайка занед, навори то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аста қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, яъне ки дар тетста пушти мактаби 12. дӯстони азиз, духонага квартира аста ки дар 8 ошона қарор дорад. Доми 8 ошона аста ки 38 квадрати метр, лифтам мега дорад. Доми 8 ошона аста дар 8-маш қарор дорад, 38 квадрати метр, духонага бо ремонтҳои замонавӣ. Об свет мега дуимия, лифт мега дорад. дӯстони азиз, медоре фақат зиндагӣ мекунем. Хоб дӯстони азиз, пешта мегӯяд коллеҷ, садик, мактаб, роҳи калон дӯстони азиз ва квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. мақсад ки холину полина ҳама чишкати метия мегӯяд. хоб хай дигар маълумота бухтор мегирем. нархи квартира 340000 сомонӣ аст, боз мақсад ки муомилаи хуб мега дорад. 340 бо муомила дорад. оиди квартира шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар аниқтар фаҳмидам, дар рақамҳои поёмда аст 62 занг занед, маълумотша гирен. мо чӣ хонае ки шумо мегӯем пешкаштон мекунем, шумо дастгиритона фаромӯш накунед. Я лайки бепула дӯстон назанед, барои мо муҳим аст. чӣ хонае ки дар кор аст нависен, пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки Московскида кӯчаи Сино. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ аст ки якта веран, як навес дӯстони азиз, бо як навеси 10 метрам ғайра навеси дигаш дошта дӯстони азиз. хоба 4 сотиқа замин гирдаш маҳкам дӯстони азиз. хоб оби качайка мега бо дорад бо дигар намуд ва дӯстони азиз дигар маълумота бухтор мегирен. нархи хона мега 280000 сомонӣ аст бо муомила дошта. хоб ҳамин қадр маълумот ба шумо расонидем. агар ки шахсоне ки аз ҳамадонӣ хонахар ки бошед, аз кӯчаи Сино адресош ягон савол дошта бошед, рақамҳои поёмда мондагӣ аст 8585 рақамҳои соҳибшон занг занед, маълумотро дӯстони азиз гиред. то қад суми холия мега алиш намешавад, баъд илтимос мега харидори аниқ беҳуда мега нороҳат накунед. бин аз пеш бин мақбул шед, муомила савдо дорад, маромад занг занед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар вайни Гарадок дӯстони азиз, яъне ки дар Навбаҳорда. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. доми 6 ошона аст ки 54 квадрати метр. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. доми 6 ошона аст 54 квадрати метр. ремонташ барои зиндагӣ мешавад. дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 400000 сомон. нархи квартирара гуфтесам соҳибшон бо мақсад ки муомила савдош дар назди квартира аст. ҳамин қадр маълумот аз соҳибшон пешкаш шудагӣ аст. агар ки оиди квартира бо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ барои аниқтар кардам, дар рақамҳои поёмда прамои рақам аст, ватсапда дорад, метавонед ки занг занед, маълумотша гиред. лайк казед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Димитров гуфтагӣ аст. соҳибшоне ки маркази шаҳр тарафи Ҳоҷи Шариф, Қараболу бухтор маълумот дӯстони азиз мегиред аниқтар. хоб 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки якта палвар, якта калидор дӯстони азиз, аловхона дорад дӯстони азиз ва вариантҳои алиширам мегӯяд дорам мегӯяд, ё ки мошин ё ки хона бо халқи пешкаш кунем. хоб кухни дӯстони азиз ва кондитсионер, кухни гарнитур, ҳамин чош мегӯяд қатиш, мақсад ки метиян, яъне ки бо баъзе чош хай ремонтош беҳтарин, хай проектои дӯстони азиз, шаҳри Бухта дар кӯчаи Димитрев. аниқтар маълумотои пурраша метавонед ки аз рақамҳои соҳибшон гиред. ҳамагӣ нархи хона 530000 сомонӣ аст бо мақсад ки муомила дорад дӯстони азиз. 530000 сомонӣ аст бо муомила дорад. рафта ҷоша бинед, агар мақбултон шед, қатъи соҳибшон савдо мекунад дӯстони азиз. илтимос мега фақат одамое ки ҳамин хел вариантҳои сумакӣ ё ки вариантҳои гуфтагии шумо. дигар маълумотро худтон гиред маромад. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, пушти бозори Корбон дӯстони азиз, кӯчаи Сомонӣ Дда. квартира бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. хоб духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. доми намедонам 4 ошона дар сурат маълум аст, дар якумаш қарор дорад 40 квадрати метр. пеши бозори Корбон дӯстон, яъне ки пушташ аст бо чизи чорааш, ремонтош замонавӣ,
об суд ошхона ба як кухри термиз ва дигар чой лозимӣ дорад. хоб квартира тоқа суми холия дастрочна мегад мефурӯшем бо нархи ҳамагӣ 400 сомон нархи квартира мондаги аст ҳисобишон бо мақсад ки муомила мешавад дар назди квартира рафта аз пеш бинем. ин рақамҳо мегафони ҳисобишон аз бисёр мо вақти шуморо намегирем шахсоне ки мехаред зангани маълумоти пурраша бухтон гирем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ленский район дар истиқлол 14 қарор дорад. хоб 2 сотиқ замин масъулият дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки гирдаванаш пол меход маҳкамаи проектҳои фасон катияи хай обсача бухто аниқида мегирем ва нархи хонара сраза мегем 330,000 сомон аст бо муомила дорад 330 нархи ҳамин хонара соҳибшон мондиян яъне ки ҷои зур дар будаи мисол арзанда мегӯяд соҳибшон 330 бо муомила дорад. саволҳои зиёдӣ боша барои хона фаҳмидан дар рақамҳои поёмда аст мегафон занг зари маълумотро дӯстони азиз гирем. ва ногуфтан он аст шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшии квартира замин мошин ягон техникаи компания чизе ки боша реклама мекунем дар рақамҳои болобуда ватсапда рӯйка реклама мекунем. касе ки хона хараст дар навор агар хонаи маъқулӣ наёб дар комментария мо нависем мо дар видеои оянда гуфтаги хонаҳошо пешкаш мекунем. лайк аз шумо видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар зарафшон кӯчаи маърифатӣ дӯстони азиз. аз ду тараф мегӯяд роҳ дорад аз тарафи ҳисор ҳам омода мешавад ва аз тарафи мақсад ки зарафшон дӯстони азиз хоб 1 километр мега аз центр аз райони калон дӯстони азиз ва 4 сотиқ замин аст ду хонаи бо ғишти пухта кардагӣ аст хонаш дигаш сохтмонош нопура яъне ки ҳамин ремонт пимонташ нокарда аст. ду дархона аст 4 сотиқ замин бо ғишти пухта аз ду тараф мега роҳ дорад. нархаш мегӯяд 110,000 сомон аст бо муомила дорад тариқи ватсап мегӯяд нависен бо ҳамаша фаҳмода метиҳанд. 110,000 сомон аст бо муомила дорад рақамҳошон намира 18 ватсап дорад. занг занед чӣ савол доред аз соҳибшон пурсед марамаз срочно. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар кӯчаи суд гуфтагӣ аст соҳибшон шаҳри ҳисор маркази ҳисор кӯчаи суда квартира қарор доштаем бухи маълумотро мепурсем. дӯстони азиз духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 60 квадрати метр дом чанд ошона аст инаша гуфтагӣ нест барои мехотон бо маълумотро мепурсем. ремонтҳои хонаи хона дӯстони азиз нағз аст калидори ошхона баъд дигар чои лозимӣ ва нархи квартира 280,000 сомонӣ аст бо муомила дорад. нархи квартира 280 бо муомила дорад. и ҳамин хел квартира мақсад доштиянд чандта дигар бо ҳамин хел вариантҳо доштиянд соҳибшон. хоб мақсади ин рақамҳо мегафоншон маълумоти аниқ ва пурраша худтон марамат гирем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки яъне ки временка мақсад ки фундаментош рехтагӣ хоб қарор дорад дар шаҳри туз муносиби сарав дӯстони азиз наздики 44 чашмада. фундаментҳои хона рехтагӣ аз дӯстони азиз гирдванашда одамо зиндагӣ доранд бо хайхтон маълумотша мегирем яъне ки носири хисрав бешкент дар 44 чашма дӯстони азиз 8 сотиқ замин аст. фундаментҳои хона нархаш ҳамагӣ 60 мега бо муомила дорад яъне ки 60,000 сомонӣ бо муомила доштаем. ин рақамҳои мегафони соҳибшон касе дар ки дар кор аст аз территорияи носири хисрав маълумоти пурраша дӯстони азиз гирем. лайкора дӯстон назанед чизе ки аст хона дар ватсапи мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видео